дар шаҳри Душанбе дар ҳошияи конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 намоишгоҳи саноатии Тоҷикистон баргузор гардид. Ҳадаф аз ташкили ин намоишгоҳ ба меҳмонони ҳамоиши сатҳи баланд муаррифӣ намудани имконот, иқтидор ва дастовардҳои саноатии миллӣ дар тамоми самтҳо мебошад. Аз ҷараёни кори намоишгоҳ ҳамкоронамон гузориш омода намуданд. намоишгоҳ дар доираи конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 баргузор гардида, ҳадаф аз он муаррифии маҳсулоти корхонаҳои санъатии истеҳсолӣ ба меҳмонони конфронс ва бадин васила тақвият бахшидани ҳамкорӣ бо кишварҳои иштирокдор мебошад. Дар ин намоишгоҳ ба ҳайати меҳмонони сатҳи баланди маҷмӯи чорабиниҳои байналмилалӣ оид ба масъалаҳои об муаррифӣ намудани имконот, иқтидор ва дастовардҳои саноати миллӣ дар тамоми самтҳо мебошад. ширкати ватании алюминии тоҷик ҳам дар баробари дигар корхонаҳо маҳсулоти истеҳсолии худро дар ин намоишгоҳ ба меҳмонон муаррифӣ кард. муддати 2 рӯзе ки мо дар ин намоишгоҳ иштирок кардем, бисёри меҳмонон омада ба маҳсулоти мо таваҷҷӯҳ карданд, пурсиданд. мо бо онҳо маълумот додем, суҳбат кардем ки метавонанд ки бо мо ҳамкорӣ кунанд ва мо боварӣ дорем ки дар оянда ватани азизи мо гулгуну шукуфон мешавад ва дар ин кор мо кормандони ҷамъияти саҳоми кушодаи ширкати алюминии тоҷик саҳми беандозаи худро мегузорем. ин намоишҳое ки ҳозир мегузаранд барои пешравии иқтисодиёти ояндаи ҷумҳурии мо аҳамияти калон дорад, чунки зиёда аз 130 давлати дунё иштирок мекунанд. онҳо бо мо аз наздик шинос мешаванд, мо бо онҳо аз наздик шинос мешавем ва кӯшиш мекунем ки ҳамкорӣ кунем. дар намоишгоҳи саноатии Тоҷикистон беш аз 100 коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ширкат намуда, номгӯи зиёди маҳсулоти насоҷӣ, саноати сабук, саноати мошинсозӣ, саноати кӯҳӣ, канданиҳои фоиданок, энергетика, технологияи иттилоотӣ, кишоварзӣ ва ғайраро муаррифӣ намуданд. дар ин намоишгоҳ шумо тамғоҳои гуногуни цемент М400, М500 ва М600, гач картон, сақфҳои гаджӣ, инчунин шумо метавонед дидан дар инҷо платформа ва хокаҳои сохтмониро дида метавонед, шпатлёвка ва штукатур. ҳамаи маҳсулотҳои мо аз ошёи хоми ватанӣ истеҳсол шудаанд ва ба саломатии мардум зараре надоранд. мо миннатдории худамонро мехостем бирасонем, чунки чунин намоишгоҳ ба мо имконияти фаро меоварад ки мо маҳсулоти худро нишон диҳем. ин намоишгоҳ минбари намоиши иқтидори тиҷоративу иқтисодӣ ва истеҳсолии Тоҷикистон мебошад. дар намоишгоҳи мазкур молу хизматрасонӣ аз бахшҳои мухталифи саноат, кишоварзӣ ва дигар бахшҳои иқтисодии Тоҷикистон ба маъраз гузошта шуд. иштирокдорони намоишгоҳ имкон доранд бо муосиртарин дастовардҳои корхонаҳои Тоҷикистон шинос шуда, инчунин бо шарикони эҳтимолӣ робитаҳои корӣ ба роҳ монанд. ширкати мо ширкати ватанӣ буда якумин ширкате аст ки парвариши растании заъфаронро дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷумҳурӣ ба роҳ мондааст. табиати Тоҷикистон мусоид аст барои парвариши ин растанӣ ва мо умедворем ки мо зиёд мегардонем, яъне ҳаҷми истеҳсоли ин растаниро дар Тоҷикистон зиёд мегардонем ва оянда метавонем ки онро содир кунем ба дигар давлатҳои хориҷ. дар толори маҳсулоти саноати хӯрокворӣ аз растаҳои пур аз анвои дар Тоҷикистон истеҳсолшаванда, ширкатҳои истеҳсолкунандаи маҳсулоти хӯроквории ҷумҳурии Тоҷикистон гӯшт ва маҳсулоти гӯштиро низ муаррифӣ карданд. Акома ширкати навтаъсиси маҳсулоти ҳасибӣ буда, истеҳсолкунандагони ин ширкат ба намоишгоҳ армуғон оварданд. онҳо маҳсулоти ҳасибӣ аз гӯшти қутосро муаррифӣ карданд. ба ин намоишгоҳ бо армуғони нав, бо навгонӣ омадаем ва ин ҳам бошад бори аввал дар таърихи Тоҷикистон истеҳсоли маҳсулоти ҳасибӣ ё ҳасиб аз гӯшти қутос ки дар баландиҳои кӯҳҳои мо парвариш меёбанд, дар баландиҳои зиёда аз 4000 метр ва аз лиҳози экологӣ, аз лиҳози парҳезӣ ҳамаҷониба эътироф шуда ҳастанд. мо бори аввал аз гӯшти қутос дар Тоҷикистон ҳасиб истеҳсол кардем. ҳасибҳои нави буғӣ, дудхӯрдашуда, ҳасибчаҳо барои мизоҷон пешниҳод кардем. ҳайатҳое ки аз дирӯз ба имрӯз омаданд, ҳамаҷониба таваҷҷӯҳшон ба ҳамин буд. намоишгоҳи саноати Тоҷикистон ба меҳмонон аз 130 давлати дунё маҳсулоти саноати вазнинро ҳам тавонист муаррифӣ кунад. инҷо шурӯъ аз тракторҳо то техникаи ҳарбӣ ва автобусу электробусҳо бо навиштаҷоти истеҳсоли Тоҷикистон дар намоиш буданд.